қочоқи маводи мухаддир яке аз мушкилоти асосӣ дар ҷаҳон буда, бо ин роҳ доираҳои манфиатҷӯ ба пешрафти ҷомеа халал мерасонанд. Иқтисодиёти миллиро зарба мезананд ва ҷавононро аз корҳои созандагӣ ва ободкорӣ монеа мешаванд. новобаста аз ошкор ва пешгирии пайвастаи қочоқи маводи нашовар дар минтақаҳои назди сарҳадӣ, далели интиқоли маводи мухаддир тавассути хатти сарҳадӣ давлати аз Афғонистон ба Тоҷикистон идома ёфта истодааст. гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори трансмиллӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки қаламрои Тоҷикистонро мавриди ҳамлаи равонӣ қарор диҳанд ва бо ин усул амнияти сарҳадро халалдор созанд. гурӯҳҳои муташаккили ҷинояткори трансмиллӣ ҳанӯз ҳам дар ҳамбастагӣ бо ҳаммаслакони ҷинояти худ аз ҳисоби шаҳрвандони Тоҷикистон ба ин васила мехоҳанд амалҳои ғайриқонунияшонро анҷом диҳанд. вале дарки масъулият, муносибати ҷиддӣ ва маҳорати баланди касбии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, бахусус ниҳодҳои амниятии ҷумҳурӣ, ба онҳо имконият намедиҳад, ки мақсадҳои нопокашонро амалӣ созанд. дар натиҷаи роҳандозии чорабиниҳои оперативи ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони раёсати Кумитаи давлати амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, як ҳолати муомилоти ғайриқонунии маводи нашовар дар ҳаҷми махсусан калон аз ҷониби гурӯҳи муташаккили ҷиноятии трансмиллии Нашаҷаллоб ошкор ва пешгирӣ гардид. дар рафти чорабинӣ макони будубоши гурӯҳи ҷиноятӣ муайян ва аъзоёни он ҳусайнзода Абдулло Ҳусайн, соли таваллудаш 1988, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷайҳун, ҷамоати деҳоти 5 деҳаи Сомон ва Ҳикмата Фирӯз Баҳодурович, соли таваллудаш 1997, зода ва истиқоматкунандаи вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, кӯчаи Кайҳонавардон, бинои 2, хонаи 31, дар суроғаи шаҳри Бохтар, кӯчаи Турсунзода боздошт карда шуданд. бо шаҳрванд Зокиров Азам тавассути бачаи амакаш Зокиров ҷаҳонгир шунусоӣ пайдо кардем. Зокиров Азам тариқи телефонӣ маро зан зада пешниҳод кард, ки як миқдор маводҳои нашадор шаҳрвандони Афғонистон бо номи Муҳаммад маводҳои мухаддирро гирифта оварда дар деҳаи озодии ҷамоат деҳоти 5 дар махфигоҳ пинҳон карданд. онҳоро ман аз он ҷо гирифта ба шаҳри Бохтар интиқол додам, ба соҳибияти Ҳикмату Фирӯз 4 маротиба супоридам, ки кормандони Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон маро дастгир кард. тибқи нишондоди боздоштшудаҳо муайян карда шуд, ки аъзои дигари гурӯҳи трансмиллии Нашаҷалоб, Зокиров Азам Искандарович, соли таваллудаш 1990, зода ва истиқоматкунандаи вилояти Хатлон, шаҳри Бохтар, кӯчаи Файзалӣ Саидов, хонаи 23 мебошад. номбурда айни замон ҳамчун муҳоҷир дар ҳудуди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дорад. дар натиҷаи аз назаргузаронии манзили истиқоматии муваққатии онҳо аз махфигоҳ миқдори зиёди навъҳои гуногуни маводи нашовар дар 5 борхалтаи полиэтиленӣ дар ҳаҷми махсусан калон дарёфт ва мусодира карда шуд. Зокир Азам барои ман сум дод, ки барои тиҷорат савод кунам, мушки савод кунам. Ман фаш маротиба аз Ҳусайнзода Абдулло фармони Зокир Азам маводи мухаддир қабул кардам. ман васил кардам, маводи мухаддирро гирифтам. тибқи хулосаи шуъбаи экспертизаи судии раёсати агентии назорати маводи нашадорӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон, маводи мусодирашуда воситаи нашадори навъҳои ҳашиш, афюн, моддаҳои психотропии намуди метамфетамин ва метадон буда, вазни умумияшон зиёда аз 102 килограммро ташкил медиҳад. оид ба ҳолоти мазкур аз тарафи шуъбаи тафтишоти раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон бо дастасии моддаи 200 қисми 4 бандҳои А ва Д Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, мавриди тафтиши пешакӣ қарор дода шуд. баъди ба итмом расидани тафтишоти пешакӣ бо ҳукми суди вилояти Хатлон, Ҳикмата Фирӯз Баҳодурович ва Ҳусайнзода Абдулло Ҳусайн ба муҳлати 20 солӣ аз озодӣ маҳрум карда шуданд. суд ҳукм кард дар асоси қисмҳои 1, 3 ва 5 моддаи 67 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои маҷмӯи ҷиноятҳо барои қисман зам кардан ҷазоҳои асосӣ ва ҳамроҳ кардан ҷазои иловагӣ таъин шуда, ба Ҳикмата Фирӯз Баҳодурович ҷазои ниҳоӣ дар намуди маҳрум сохтан озодӣ ба муддати 20 сол дар калони ислоҳӣ дорои низоми сахт бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ ба муддати 5 сол таъин карда шавад. ба Ҳусайнзода Абдулло Ҳусайн ҷазои ниҳоӣ дар намуди маҳрум сохтан озодӣ ба муддати 20 сол дар калони ислоҳӣ дорои низоми сахт бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳо дар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ба муддати 5 сол таъин карда шавад. маҳкумшудагон Ҳикмата Фирӯз ва Ҳусайнзода Абдулло бо ин амали нангини худ падару модар ва пайвандонашонро сархам намуданд ва имрӯз аз кардаи худ изҳори таассуф мекунанд, ки пушаймонӣ оқибат суд надорад. ман аз кирдори содир кардаи худам сидқам шумонам, падару модар ва хештавонамро дар назди ҷамъият пас задам. аз ҳамаи ҷавонон ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш мекунам, ки даст ба чунин кирдор назананд. ман аз кирдори кардаи худ сидқам пушаймонам. ба ҷавонон гуфтам, ки ман кирдор зишт даст назанам.
лозим ба ёдоварист ки 102 килограмм модди нашоварӣ аз гурӯҳи ҷиноятии фаромилӣ мусодирашуда метавонӣ зиёда аз 1 миллион сокинро мубталои нашамандӣ гардонад. Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муайян ошкор ва пешгирӣ кардани ҷиноятҳо аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир ба ҳисси ватандӯстию ватанпарастӣ ва ақлу заковати баланди сокинони мамлакат такя менамояд. танҳо бо роҳи муборизаи оштинопазир бо ин зуҳуроти зишту нанговар метавон амну осоиши ҷомеа, суботи комил ва рушди бемайлони кишварро таъмин намуд.